аввалин мошини парвозкунанда Aeromobil. ин мошини ҳайратангез бо якчанд сабаби ба худ хос. якум, ин мошин дар ҳақиқат парвоз мекунад ва дуюм, ин мошин дар рӯи замин ҳам бемалол ҳаракат карда метавонад. дохили мошин хеле хушдӯхт ва қулай аст. ду ҷои нишаст дорад. боварӣ дорам ки ҳар як инсон ин хел мошинро орзу мекунад. Aeromobil дар 3 дақиқа ба фазо мебарояд ва дар осмон бо суръати то 260 км дар 1 соат ҳаракат мекунад. дар рӯи замин бошад бо суръати 160 км дар 1 соат ва дар 10 сония дорои суръати 100 км соат шуда метавонад. мошин дар вақти дар рӯи замин ҳаракат карданаш дар 100 км 8 литр бензин мехӯрад ва дар вақти парвоз карданаш бошад 15 литр. мошин бояд дар соли 2018 ба фурӯш мебаромад, аммо бо якчанд сабаби номаълум фурӯши онро ба соли 2023 кӯчониданд. нархи тақрибии Aeromobil аз 300,000 евро то 1,5 миллион евро шуда метавонад.